ҳавлии фурӯшӣ ки иваз мешавад бо ду хонага дар шаҳри Душанбе ё ин ки фурӯхта мешавад бо нархи дастрас. Аз ин тараф роҳ ба сӯи мости 46-ум микрорайони шаҳри Душанбе, дар ин ҷо чорраҳаи чойхона ва рост роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдаки хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. Рост барем ба тарафи дасти чап мегардем. ҳавлӣ дар умум иборат аз 3 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст, бо таъмир аст, қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, баъзе чизояш меистад, баъзе чизоша мебаранд. дар ноҳияи рӯдакии ҷамоати Чоргултепа деҳаи Чорсуда ҷойгир мебошад, яъне чорраҳаи чойхона наздики роҳи Калон. Нархаш 660 000 сомонӣ ва иваз мешавад бо ду хонага дар шаҳри Душанбе. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Марҳамат, варианти беҳтаринро аз даст натиҳед. дӯстони азиз, дар саҳифаи мо ҳатман обуна шавед, дар таги ҳамин видео лайкро монед ва дар комментария фикрҳои худатонро оиди ин хона нависед. Меарзад ё не? ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои 907 1455 15 барои реклама ба канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. мо хонаи шуморо қабул карда дар тамоми интернет реклама мекунем. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.